салом ба роғибони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатро дар така ба рақобатҳои даври 25-уми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум манзуратон мегардонем. ягона тағйирот баъди даври 25-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лига якум ин ба чоргонаи аввали ҷадвал баргаштани дастаи сомони Данғара мебошад. ҷадвали мусобиқа ҳамон гунае ки 5 давр пеш буд ҳамон хел боқӣ монд. дастаи Парвоз бозии хеле мушкил муқобили Шодмони Ҳисор дошт. ин бозӣ ба он хотир барои Парвоз осон набуд ки тими шаҳри Ҳисор бо ҳамон иқтидор ва ғолибиятҳое ки дар чанд даври охир дорад имкон дошт тими Парвозро шикаст диҳад ва фосилаи имтиёзҳо дар ҷадвал миёни Ҳулбуку Парвоз зиёдтар гардад. бозӣ хеле тезутун сурат гирифт ва дар натиҷа аз он чизе ки мухлисони Парвоз тарс доштанд дучор нагардиданд. ҳангомаи дигар ин дар бозии дастаҳои Исфара ва Ҳулбуки ноҳияи Восеъ ба миён омад. барои ҳисоби бозии дастаҳои Ҳулбуки Восеъу Исфараи Исфараро фаҳмидан хоҳиш мекунам кӯдакони худро аз назди оинаи нилгун дур кунед то натарсанд. Ҳулбука бераҳмаш. биёед ин хел мегӯем. дар бозии мазкур дар умум аз ҷониби ҳардуи дастаҳо 20 гол ба самар расонида шуд. аз ин 20 гол 90% онро футболбозони дастаи Ҳулбук ба ҳадаф расониданд. аз ин бармеояд ки қариб ҳамаи бозингарони тими восегӣ ба задани гол даст ёфтанд. тасаввур кунед, тими Ҳулбук Исфараи Исфараро бо ҳисоби 18-2 шикаст дод. натиҷаи ин рақобатро бояд шомили рекордҳои Гиннес намоянд. Ҳулбук ба тамоми боварӣ дар ҷадвали мусобиқа лидериро идома медиҳад ва бо фосилаи 3 имтиёз аз тими Парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд дар пеш аст. аммо инҷо далели садри аввалро соҳиб шудани Парвоз ҳам ҳаст. онҳо ҳоло як бозӣ аз Ҳулбук дида камтар доранд. дар сурати ғалаба кардан пас имтиёзҳои ҳарду тараф баробар мешавад. ана инҷо кормандони лигаи футболи тоҷикистон ҳисобу китобашон дигар мегардад ва эҳтимол аст ки Парвоз садри ҷадвали мусобиқаро моли худ намояд. сомон ва моҳир ки ҳамакнун ба мавқеъҳои қаблии худ баргаштанд бозиҳои сабукро дар ин давр паси сар намуданд ки баъди шикаст хӯрдани Шодмон онҳо ҷойҳои сеюму чорумро миёни худ тақсим сохтанд. хулас боз чӣ чизҳое рух дод дар идомаи барнома хубтар хоҳем фаҳмид. дар минтақаи ҷануби кишвар бозӣ миёни дастаҳои Сарҳачӣ ва Саройкамари 5 сурат гирифт. Саройкамари 5 дар аввалҳои мавсим воқеан аждаҳо буд, аммо дар миён андаке заифтар шуданд ва чанд имконияти имтиёзоварро аз даст доданд. аз ин рӯ натиҷаҳои охир он қадар қобили қабул нест. дастае ки ҳатто имкон дошт ба садри ҷадвал барояд ҳоло дар мавқеи шашум ҷойгир аст. бозии навбатии ин даста муқобили Сарҳачии Ҳамадонӣ буд. дастаҳо бозии прагматикӣ нишон доданд ва мухлисон ҳам шоҳиди голҳои зиёд нагардиданд. аммо бозии дастаҳои Сарҳачӣ боиси таҳсин буд, зеро он бозиҳое ки дар рақобатҳои охир нишон дод қонеъкунанда набуд. дар ин рақобат шакли бозигузории тими мазкур тағйир ёфтааст ва дар ҳуҷумҳо низ андаке дигаргунӣ дида мешавад, аммо ба задани гол даст наёфтанд. дар урфият як гап аст ки назадим мезананд. ба гумонам ҳамин мақол махсус барои ҳамин бозӣ буд. дар даври 25-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум дастаи Сарҳачии ноҳияи Ҳамадонӣ дар майдони худ бо дастаи Саройкамари ноҳияи 5 андари майдони рақобат шуда барои дарёфти имтиёзҳои зарурӣ нерӯсанҷӣ карданд. дастаи Сарҳачӣ дар мавсими имсола барои роҳ ёфтан ба панҷгонаи беҳтарин талош варзид ва дастаи рақиб Саройкамари ноҳияи 5 бошад дар охири мавсими имсола тавонист ки рақобатҳои ҷолибу диданӣ нишон дода ва дарёфти зинаҳои ифтихорӣ наздик буд. бозии имрӯза бошад барои дастаи Сарҳачӣ бо бароҳро оғоз гардида дар нимаи аввали майдондорӣ шогирдони Номонҷон Ҳакимов ба кушодани ҳисоб лаҳза ба лаҳза наздик мешуданд. ҳарчанд дар ин нимаи майдондорӣ соҳибони майдон пайдарпай дар назди дарвозаи рақиб ҳолатҳои зиёди голзаниро созмон медоданд, вале қисмати аввали дидори имрӯзаи дастаҳо бо ҳисоби 0-0 ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. баъди ворид шудани дастаҳо ба майдон имкониятҳои голзании дастаи Саройкамар низ дар назди дарвозаи рақиб беш аз беш зиёд мегардид. ниҳоят дар дақиқаи 57-уми бозӣ футболбозони соҳибони майдон дар ҷаримагоҳи худ ба хатогӣ роҳ доданд ки довари марказӣ Бахтиёр Комилов дар ин ҳолат зарбаи ҷаримавии пеналти таъин кард. имконияти мазкурро сарвони дастаи Саройкамар Соҳибҷон Ваҳобов ба гол анҷом дода дастаи худро дар ҳисоби бозӣ ба пеш баровард. дар идомаи бозӣ бошад соҳибони майдон дар ҳайати худ чандин тағйирот ворид карданд ки дар ин ҳолат имконияти голзанӣ барои соҳибони майдон низ бештар гардид. ҳарчанд дар охири бозӣ дастаи Сарҳачӣ
сарҳачӣ барои таъмини ғолибияти комили дастаашон имкониятҳои хуби голзаниро созмон дода бошанд ҳам, вале онҳо натавонистанд ки дарвозаи рақибро рахна намуда ҳадди аққал ҳисоби бозиро баробар созанд. Новобаста аз бохт дар бозии имрӯза ҳарду даста тавонист ки дар якҷоягӣ як бозии ҷолибу ҷаззобро барои мухлисони футболи ватанӣ нишон диҳанд ва дар маҷмӯъ дар мавсими имсола ин бозии охирини дастаи сарҳачӣ дар майдони худ арзёбӣ мешуд ки онҳо тавонистанд аз як ҳолати ногувор берун омада барои мавсими навбатӣ ҳаққи иштирок карданашонро таъмин намоянд. Акнун дар даври мавқуфмонда дастаи сарҳачӣ дар сафар бо дастаи Сомони ноҳияи Данғара майдондорӣ мекунанд. Дастаи Сарои Камар бошад бозии охирини яке аз даврҳои мавқуфмондаро дар майдони худ баргузор хоҳад кард. ҳало дастаи ҳарифро ба ғалабааш табрик мегум. ин мавсим барои мо хеле камтар қин омад. бачаҳои нав даъват кардагӣ будем. то даста ба худ омад ки аллакай мавсим ба охир расид. хай имсол бо тайёриро нақстар мебинем. бозии имрӯза бозии хуб буд, беҳад бозии нағз буд. қариб ки бигем 90 дақиқа фақат ҳуҷумҳо аз мо буданд. хай дарвозабони дастаи ҳариф пуртаҷриба буд ва ҳамаи зарбаҳое ки аз ҷониби мо зада шуд баргардонд ва як хатои бозингари мо ки ҷарима 11 метраш овард ва ба мо бохт овард. аз ҳама муҳим барои мо ҳамин буд ки ҳамин сол мо аз лигаи якум нафтем ва мо дар лигаи якум боқӣ мондем ва барои мо хеле имсол таҷриба овард. аз соли оянда бо дастаро пурқувваттар мекунем ва ҳаракат мекунем ки ба панҷгонаи аввал дохил шавем. ман миннатдории худро ба тамоми мухлисони дастаи сарҳачӣ мерасонам ва шикеле ки дар шабакаҳои иҷтимоиам моро дастгирӣ кардан ва имрӯз омадан дастгирӣ кардан ба шеъру таронаҳои хуб худ новобаста ки мо дар кадом ҳолат ҳастем имрӯз омадан дастгирӣ кардан. миннатдории худро ва миннатдории кулли дастаро ба мухлисони даста ва ҳукумати ноҳияи ҳамадонӣ мерасонам. дастаи моҳири ёвон рақобати даври 24-уми худро муқобили тими сардори шаҳри Турсунзода баргузор кард. ҳарчанд барои ҳам моҳир ва ҳам сардор се имтиёз дар ҳоли ҳозир мисли обу ҳаво лозим аст, аммо дар рақобат ин чиз эҳсос намешуд. холас ин рақобат ҳам аз ҷониби ҳамкорони мо мавриди таҳлил қарор гирифтааст ки имконият ҳаст якҷо тамошо намоем. дар даври 24-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи якум тими моҳири ёвон бо дастаи сардори шаҳри Турсунзода ба майдон баромаданд. ҳанӯз дар дақиқаҳои аввали дидор футболбозони дастаи сардор ба ҳуҷум гузаштанд ва Раҷаббек Хушвақтов бо дарвозабон ба истилоҳ 1-1 баромад, аммо ин вазъият бартараф гардид. ҳамчунин футболбози мазкур аз канори рости майдон боз як зарбаи сахти дигар ҷониби дарвозаи моҳир равон кард ки дарвозабон онро баргардонид. баъдан футболбозони дастаи моҳир ҳуҷумҳои худро созмон медоданд. дар як фурсат бозингарони сардор қоидаи бозиро вайрон карданд ва аз зарбаи стандартӣ тӯбро дохили ҷаримагоҳи сардор ирсол намуданд ки фурсати мазкур ҳам бидуни задани гол паси сар шуд. пас аз чанд лаҳза боз барои соҳибони майдон аз зарбаи кунҷӣ фурсат ба миён омад, аммо бозингари моҳир бо зарбаи нодуруст тӯбро аз майдон берун кард. ҳамин тавр ҳуҷумҳои мизбонон пайи ҳам ба роҳ монда мешуд. ҳатто Шоҳин Боев аз як ирсол имкон дошт ки бо сар зарба занад, аммо ба ӯ иҷоза намедоданд. футболбозони дастаи сардор низ ҳамлаҳои худро идома медоданд ва як маротиба аз зарбаи стандартӣ тӯбро ҷониби дарвозаи моҳир равон намуданд ки тӯб андаке болотар аз тӯри дарвоза майдонро тарк кард. мисле ки дар ин дидор корҳои бозингарони моҳир барор намегирифт.
онҳо то дохили ҷаримагоҳ хеле хуб наздик мешуданд, вале билохира ба иштибоҳ даст мезаданд ва ҳамин хел фурсатҳои голзанӣ яке пайи дигаре аз даст мерафт. дар як ҳуҷуми дигари футболбозини дастаи моҳир дар дохили ҷаримагоҳ Сардор Шоҳинбоев аз пой афтонида шуд, вале довар ишора кард ки инҷо пеналти нест. боз ҳам бозингарони мезбон имкон доштанд ки аз вазъияти 100% ба задани гол даст ёбанд, аммо партофти Шоҳинбоевро ҳамдастааш истифода бурда натавонисту зарбаи нодуруст ҷониби дарвоза равон кард. бозингарони дастаи моҳир ғайри чунин вазъиятҳо имкониятҳои зиёди голзаниро аз даст медоданд ва зарбаҳои беҳтарин нишонзани чемпионат Шоҳинбоев низ ба дардашон намехӯрд. хулас бозии мазкур бидуни задани гол хотима ёфт. бори дигар натиҷаҳои рақобатҳои даври 25-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якумро бароятон тавзеҳ медиҳем. шодмон чигунае ки гуфтем дар майдони худ аз дастаи Парвоз бо ҳисоби 4-0 шикаст хӯрд ва дастаи Файзкам бошад дар майдони худ аз дастаи Моҳир бо ҳисоби 4-1 дучори шикаст гардид. дастаи Сомон бошад дар меҳмонӣ дастаи Душанберо бо ҳисоби 2-1 мағлуб кард ва дастаи Сардор бошад дар майдони худ дастаи Ёқути шаҳри Ваҳдатро бо ҳисоби 2-0 мағлуб намуд. дастаи Сарҳадчӣ чигунае ки гуфтем аз дастаи Сароикамар бо ҳисоби минималии 1-0 шикаст хӯрд ва дастаи Исфара бошад дар майдони худ аз ҷониби футболбозони дастаи Ҳулбук торумор гардид ва ҳисоби рекордии 18-2 бар нафи Ҳулбук ба қайд гирифта шуд. дар ҷадвали умумии чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум дастаҳо чунин мавқеъ доранд. дастаи Ҳулбук феълан лидерии ҷадвалро ба касе намедиҳад ва бо 59 имтиёз мавқеи аввали ҷадвали мусобиқаро соҳиб гардидааст. дастаи Парвоз бошад бо 56 имтиёз дар мавқеи дуюм меистад. дастаи Моҳири Ёвон бошад ҳаминак ба мавқеи сеюм баргашт ва феълан онҳо 42 имтиёз доранд, дар мавқеи сеюм ҷойгиранд. дастаи Сомон бошад бо 40 имтиёз дар ҷои чорум қарор гирифтааст ва дастаи Исфара бошад бо 15 имтиёз мавқеи 12 ва охирин дастаи чемпионат ин Файзканди Восае аст ки 13 имтиёз доранд. бозии даври охири чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум ба таври зайл аст. Ҳулбук дар майдони худ дастаи Душанберо интизор аст ва дар сурати ғалаба кардан дастаи мазкур расман ғолиби мусобиқа эълон карда мешавад. дастаи Сомони Данғара бошад дар майдони худ дастаи Сарҳадчиро интизор аст ва дастаи Сароикамар бошад дар хонаи худ бо дастаи Сардори шаҳри Турсунзода рақобат хоҳад кард. дастаи Файзкам бошад ба меҳмонии дастаи Ёқут меравад ва дастаи Шодмон бошад ба меҳмонии дастаи Моҳир. хуб дастаи Парвоз дар майдони худ бо дастаи Сараст рақобат хоҳад кард. ин шаҳри даври 25-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум буд ки онро ман Фирдавси Хурсанд бароятон шаҳру тавзеҳ додам. то нашри навбатӣ пирӯзу поянда бошед.